дар вилояти Суғд имсол ангишт назар ба соли гузашта фаровон ва нархаш ҳам нисбатан арзон мебошад. ҳоло дар пейи сард шудани ҳарорати ҳаво 2 ҳафта мешавад ки дар нуқтаҳои фурӯш воридоти ангишт ба роҳ монда шудааст. фурӯшанда Далер Юсупов мегӯяд ангиштро асосан аз ноҳияи Ҷаббор Расулов ба шаҳр ворид мекунанд. ҳоло дар нуқтаҳои фурӯш нархи 1 килои ангишти майда 1 сомону 50 дирам ва ангишти калон 2 сомониву 60 дирамро ташкил медиҳад. агар ин нарху наворо бо соли гузашта муқоиса кунем, аз 10 то 20-30 dirhem arzon meboshat. Aprilletar grom evinde a tarifi Özbek 10 salik kömür var. Ha 10 kanka narxo normal yazın. Ha giftos ya az hamma ko havo xunukshi boron hamma giftos. дар вилоят шуро аз оғози моҳи октябр ба воридот ва фурӯши ангишт оғоз карданд. фурӯшанда Далер Юсупов дар ҷамоати деҳоти унҷаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ба фурӯши ангишт машғул аст. ҳоло аз 10 тонна ангишти ворид кардааш наздик 6 тоннаашро фурӯхтааст. мегӯяд талаботи сокинон ҳам ба ангишт имсол кам ба назар мерасад, зеро соли гузашта давоми 5-10 рӯз беш аз 15 тонна ангишт ба фурӯш мерафт. имсол бошад харидорони ин намуди сӯзишворӣ дар як рӯз 4-5 нафарро ташкил медиҳаду халос. Düzil. 15 روز میبرادیم 7-8 میبرادیم. Ne kömür var mı? Kanka bana odasın haykay odasın ne? Ha, imsol aytar çeyroqtarni kömür. сокинон чанд соли охир дар фасли сармо барои гарм кардани хона асосан аз қувваи барқ истифода мекунанд. истифодаи таҷҳизоти гармидиҳии барқӣ ва дигар воситаҳои бо қувваи барқ гармкунанда имрӯз барои сокинон одат шудааст. дар як пурсиши сари роҳии мо чанде аз сокинон гуфтанд ки истифодаи ангишт барои гарм кардани хона дар сармо хатарнок аст, зеро шахсро ба заҳролудшавӣ оварда мерасонад. маҳз аз оқибатҳои нохуши истифодаи ангишт солҳои охир сокинон ҳам барои гарм кардани хона ба қувваи барқ рӯй оварданд. Hozir davri zemistoni guzarani va elektripривод дигар чи нест. Пештар вай буд, оби гарм, оби хунук буд, давлати буд. Hozir ба ғайр аз ашёи барқӣ дигар чи нест ку. ما kömür استعمال میکنیم، استفاده میبریم. گرفتیم سیم 80 تانی گرفتیم. حاضر وقتا برق دیه؟ برق. نه. kömür و هیزم. ساندلی میکنیم ساندلی. हाँ बाढ़ के नहीं है किश्ती अग्नि ऊपर नहीं हुआ है हम किसी गर्म करीम खाने kömür hazır zaman kömür नहीं चांदी कसमने oil होशों यागल oil हो मुद्दे वाई हम hazır zaman kömür नहीं ҳоло дар пейи сард шудани ҳарорати ҳаво фурӯшандагон нав ба воридоти ангишт шурӯъ карданд. дар нуқтаҳои фурӯш ҳам танҳо фурӯши ангишти майда ба роҳ монда шудааст. воридоти ангишти калон бошад аз ҳафтаҳои оянда дар назар аст. аз ин маълум мешавад ки аз моҳи ноябр дар нуқтаҳои фурӯш ангишт боз ҳам фаровон мешавад. гузориши Фарзона Шамсиева, Наимҷон Аюбов барои барномаи Тилотии Хабар.